ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Иншоалло рӯзи ҳамагӣ бахайр бошад. Дахтаракон якта страничка нею анам хеле дар хона савдо мекардаги апа ёфтагим. Ҳама хел пастелои фасон, полотенса, дастархон, махировни халатои домашний полотенса комплект дора. Хулоса нархи наворо сар мешавад. Нархи навошон ай пастелашон ай 250 сомон то 1500 сомон. Полотенсаошон нархушон ҳар хел ҳай. Касе конкретно харидорай марҳамат карда ватсапшон мемонам бидурен нависен духтаро. Ма бояд иёро ай наздик рафта навор мекардам ба хотири ба сабаби вақти холӣ наёфтанам сурат партофтам монтаж карда видеора мондам духтаро. Хулоса чунон ки гуфтам маълумоти бештар худшон мегирен. Ягон тош бораи Гуанжу Узбекистон нест духтаро, ҳамаш турецки тоза. Даже дар сурат маълума ёки ай наздик дидан мехоҳем метавонем ватсапшон да нависем маълумоти бештарро гирем. Доставка хоҳем менависем, заказро қабул карда доставка равон мекунад духтаро. Качествои боршонда 100 не 200% гарантия. Ма даже мегум ки чунон ки гуфтаистам ай сурат нигоҳ дорам мегум иққаё фасонан значит ай пеш ва пеше фасони бадайда турецки тозаан духтарако. Чунон ки гуфтам маълумоти бештар ай ватсап мегиред. Марҳамат хоҳишмандо метавонед нависен, занг занен, доставка қабул мекунанд, шумо доставка равон мекунанд духтарако. Доставка ба ҳама ҷойи Тоҷикистон доранд духтарако.